Ассалому алейкум тамошобинони канали роҳнамо. Бо шумо ҳастам чун ҳамешагӣ ман Мубориз Аҳадов. Бачаҳо бисёртар вақте аз мо телефон заказ мекунанд, аз ман хоҳиш мекунанд ки акаҷон якборам телефони маро кушо аккаунт зан ё ин ки стекло зан баъд равон кун. Хайр ман ҳам хоҳиши бисёр аз онҳоро иҷро мекунам, кӯшиш мекунам ки хоҳишонро иҷро кунам. имрӯз аз ҳамин фурсат истифода карда хостам аз ин гурӯҳи телефонҳои Samsung нав Samsung A30-ро барои шумо маълумот диҳам ки масалан дар дарунаш чӣ дорад, дар комплектасия аз чиё иборат аст, масалан чанд гигабайт. Аз ин гурӯҳ бошад, масалан Redmi Note 7-ро ба шумо нишон медиҳам. Хулоса абзор мекунам ба шумо ки дар дарунаш масалан чӣ дорад, чанд гигабайт аст, экранашро, хулоса ҳамашро ба шумо нишон медиҳам. Бахшро дорад. Алло. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Назрам аз шумо аст, корбори хуб. Бахшиш бародар, видео съёмка дорам. Срочный? Хай майлаш. Хай бародаро аз акаи ҳайбула хоҳиш мекунем барои шумо абзор карда метиҳам. Бахшиш ки ман камтар корам баромад. Хайр. Мебарем акаи ҳайбула хоҳиш мекунем кунем. Акаи ҳайбула ҳам телефони A31 бачаҳо ба абзор карда медодед. Ман метавонам меги абзор карда. Албатта метавонед. Хай як бор бинед да. Ина телефон кардем майлаш хай мекунем. Майлам бураҷон. Гирён ки светора. Гап нест ҳозир. Светора гирён кун. Майли ҳозир мегирам. Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ин шабакаи голос мигранта мебошад. Овоз пастаям без як дақиқа. Ма микрофон намонам, чтоб ба ҳазур мара фаҳмид. Як лаҳза. Фикр мекунам ки ин хеле садо беҳтар баромада истодааст. Бисёр гап намезанем, биёед ман акай телефонро мекушоям ва ба шумо нишон додан мегирам ки дар дохили ин телефон чӣ ҳаст. Ҳам минусҳояшро мегӯям, ҳам плюсҳояшро рости гап. Биёед мебинем ки дар дохили ин телефон чӣ ҳаст. Зуд минусу плюсҳояшро гуфтан мегирам. Аввалин минусаш ин ки чихол надорад. ҳамаи телефонҳои Xiaomi, Redmi доранд. Ман чандин таҳояшро кушодаам. Мо хайр додем Redmi Note 5, Redmi 5 Plus равон карда будем ба Тоҷикистон. Онҳо чихол доштанд. Хоб, як минусаш буд мана худи телефон ранги зебояш, ранги кабуд, отпечатки палец доштааст дар қафояш. Бисёр як қулай аст. Хоб беҳтарин аст экранаш, безграничный аст, параҳояш хело борик ҳастанд, дизайнаш хело базеб аст. Худи сенсор бошад супер AMOLED аст ки расходи батареяро хело экономично расход мекунад. Ва аз ин тарафаш агар бубинем хай ҷои наушник мондан дорад, ҷои зарядни устройствоаш, разъёмаш бошад Type-C аст ки ин барои амон нафароне ки фанати Samsung ҳастанд, барои онҳо ин як хушбахтӣ аст. Телефонҳое ки ба ҳамин нарх ҳастанд, ягон тоашон разъёмашон Type-C нест, чунки ҳамаашон фақат Android-и оддӣ аст. Вале ман сарфам намеравам, барои ман ин қадар зарур нест ки чи Type-C бошад, чи разъёми оддӣ бошад. Барои ман ҳардаш як аст. Як ҷои вай динамик доштааст. Хоб аз пушташ мебинем агар отпечатки палец дорад ва дуто камера дорад. Ба дӯстони азиз ба шумо як чиро гуфтанӣ ҳастам. Дуто камераи ин, дуто камерааш аз дигар камераҳои телефонҳо фарқ мекунад. Бисёр телефонҳо дуто камера доранд, яктоаш барои сурат гирифтан, дуюмаш бошад барои ёрдам кардани камераи якум аст. Вале дар ин ҷо ин ҳарду камераҳояш ҳам сурат мегиранд. Яктоаш барои расм гирифтан ки 16 мегапиксел аст, дуюмаш 5 мегапиксел. Яктоаш оддӣ расм мегирад, дуюмаш ширакаугольни аст, яъне ки ҳаҷми калонро расм мегирад. Ва ман ҳоло ба шумо нишон медиҳам ки чӣ гуна. Дар навор шумо аллакай ин чизро дида истодаед. хоб дӯстони азиз, аз пеш ҳам камерааш 16 мегапиксел аст. боз дигар плюсе ки дар ин ҷо дар бораи камераш агар шумо гӯям, як минуси дигараш ин аст ки камерааш на он қадар зур аст, яъне ки видео камера кардан. Вале ҳамаи телефонҳое ки дар ҳамин нарх ҳастанд, аз ҳамаи онҳо хуб аст.
камерааш монанди ҳамонҳо аст, ёки аз онҳо хубтар аст аз баъзеаш, вале суратгиракаш бошад расмаш аз баъзе телефонҳое ки 20 000 30 000 меистад монанди ҳамон аст. хоб дар бораи телефон ҳоло инро гирён карда ба шумо нишон медиҳам. биёед дарунаш мо бибинем чи аст. як плюси дигараш зарядникаш вай будааст, быстрая зарядка. ин ҳам як функсияи хуб аст. ин чӣ мегӯяд? яъне ки агар телефони шумо зарядаш пурра мурдагӣ бошад, дар давоми 1 соату 30 дақиқа телефони шумо 100% заряд мегирад. ин ҳамин функсия ҳаст дар телефонҳои S+10, S10, S+9 ки он телефонҳо аз 45 50 000 60 000 аз ин хеле нархҳо бо шумо чахчах мекунанд. ин як плюси калонаш. ташаккур мегӯем ба ширкати Samsung, гуфти американцҳо ки very good. хурсанд мекардагӣ ҳаминаш ки быстрая зарядка дорад. ин ба ман хеле маъқул аст. хоб дӯстони азиз, мегузарем ба худи телефонро як бор гирён мекунем, кани мебинем ки дар дохилаш боз кадом функсияҳо ҳастанд. батареяаш 4000 мАч аст ки беҳтарин аст. яке аз батареяҳои бақувват ҳастанд. дар интернет як бор хонда будам ки автономностиш аз ҳамаи телефонҳо даже хубтар аст. яъне ки бисёриҳо ҳамин автономностиро таъриф карданд. дизайнаш ба ман хеле маъқул шуд. бубинед чӣ хел дизайни зебо дорад. дар даст хуб меистад. 6.4 дюйм аст худи телефон экранаш. слот барои симкарта гузоштан дуто аст. симкартаи 1, симкартаи 2 ва ҷой барои гузоштани флешкарта. то памяти 512 гигабайт зураш мерасад. 32 гигабайт памяти худаш аст ва 3 гигабайт оперативни памяташ ки қариб ки ҳамаи бозиҳоро зураш мерасад. ва бозиҳое ки вақтҳои охир баромада хело бозиҳои вазбин ҳастанд, онҳоро средни разрешени қатӣ мешавад бозӣ карда. максимални разрешени қатӣ ё ин ки дар баъзе бозиҳо ҳаст високаи разрешени навистагӣ, шояд дар онҳо кам кам часпида бозӣ кунед, вале ҳамин ҳам бозиҳои хело вазбинро гуфта истодам. бозиҳое ки бисёриҳо мо тоҷикҳои худамон бозӣ мекунанд, максимални ҳам қабул мекунад, бозӣ карда мешавад ва қариб ки ҳамаи барномаҳоро истифода бурда мешавад барои монтажу барои дигар корҳо. ин телефон аслан бароварда шудааст барои истифода барандагони шабакаҳои иҷтимоӣ ба монанди Facebook, Instagram, WhatsApp, Viber, YouTube тамошо кардан, чандин намудҳои чатҳо иштирок карда, дидан ин тараф он чизҳо. хулосаи гап барои бисёри мо ки мо ҳамин корҳоро мекунем, барои мо 100% телефон аст. агар пурра равшан кунам, мана ин хел равшан мешавад. хоб менюаш ин хел кушода мешавад. телефони Samsung Galaxy A3 рости гап ба ман маъқул шуд. бо ҳамин нархе ки ҳаст арзанда аст. ба ширкати Samsung ташаккур мегӯем бо ин телефони баровардааш. ва аз ин боз ҳам телефони каме хубтараш ин Samsung A50 ҳаст ки он ба ман бештар маъқул аст, вале он каме қимматтар аст. ин телефон агар ба дигар телефонҳо баробараш кунем, аз баъзе телефонҳои Xiaomi, Redmi плюсҳои хуб дорад дар масъалаи доштани функсияи NFC, вале ба ҳар ҳол ба Note 7 намебарояд. Redmi Note 7 тамоман зебо аст. ӯ экрани Note 7 6.3 дюйм аст, ин 6.4 дюйм аст. сурат гирифтанаш бошад аз ин беҳтар аст, вале суратгирии Samsung A3 хело хуб аст, вале сурат гирифтани Note 7 тамоман дигар аст. вай хело зебо аст, вале ин ҳам дар шаб, дар рӯз, дар ҳамаи ҳолатҳо хуб расм мегирад. биёед як бор суратгиракашро мебинем. масалан ман ҳамин китобе ки болои мизи мо гузошта шудааст, ман хостам ба шумо нишон бидиҳам, яъне ки ду намуди расмгириро дидед дӯстони азиз, чанд қадар дур расм мегирад. ин функсияи ширакоугольни аст ва наздикаш мана ин аст. ва фикрам шумо фаҳмидед, не? хоб тарафи пешашро мебинем. ман вале суратгираф ки аз тарафи пеш будагиаш як камтар фикр мекунам рангҳоро аз пеши худаш ихтироъ мекунад.
ман дар ин ҷо хело бачаи сафед тофта истодаам ва гӯё кам кам косметикаам карда бошам, ага чунин нест. ин бештар ба духтарҳо хуш меояд ва фикр мекунам ки дар берун агар селфи кунед бисёри рангҳоро кам кам фантазия добавид мекунад худаш. ҳар нафаре ки мехоҳад ин телефонро хайрдорӣ бикунад, ман рақамҳоро дар ин ҷо мегузорам, занг занед ва нархашро ҳам мегузорам бубинед ки нисбати тамоми магазинҳое ки шумо дар Русия мебинед, чӣ тариқи интернет бошад, ҳар хеле ки набошад, нисбати нархҳои онҳо дар фарқ мекунад. Нархҳо арзон ҳастанд. Барои чӣ? Барои он ки арендаи офис метиҳанд, коргарҳояшонро маблағ метиҳанд, ҳамаи ҳаминро дар болои нархи телефон мемонанд ва шумо бошад ҳамон хел қимат пул дода мехаред, вале ҳамаашон аз як ҷо аст. ҳамон Элдорадо, Связно, М-видео ҳамашонам аз ҳамон ҷо мегиранд, вале онҳо албатта ки бисёри аз ҳисоби бо бренд будани худашон, чунки обрӯ доранд, онҳо ҳарчанд қимат ҳам ки гӯянд, мардум аз онҳоро хайрдорӣ кардан мегирад. Мана телефони А30, А50, А40, фарқ надорад А60, ин ки дигар телефонҳо ба монанди Honor, Huawei, ба монанди телефонҳои Redmi, Xiaomi, Redmi Note 7, Xiaomi Redmi Note 5, 5 Plus, яке аз телефонҳое ки дар Яндекс.Маркет хеле отзиви баланд доранд, метавонед муроҷиат кунед ба ҳамин рақамҳое ки мебинед, хайрдорӣ кунед. Дӯстони азиз, хуб дӯстони азиз, то ҷое ки тавонистам, намедонам барои шумо писанд омад ё наомад, телефони Samsung Galaxy A30-ро ба шумо ман абзор карда кушодам, дар борааш фаҳмондам, дар қутияш чӣ ҳаст нишон додам. Як минусаш ҳамин буд ки чихол ҳамроҳи худаш надошт, вале боз плюси дигараш ин аст ки зарядникаш поддержка мекунад ва бистрая зарядкаро. Ва боз плюси дигараш ин аст ки функсияи NFC дорад, ки шумо бо худ дар кошелёкатон картаро намегардонеду, ҳамашро дар телефон установка карда, бо телефони худ дар ҳамаи дастгоҳҳои пулқабулмекардагӣ пардохт карда гаштан мегиред. ин буд плюси дигараш. Ва сеюмин плюсаш ин ки камераи хело хуб дорад. аз ҳисоби минусҳояш чӣ хеле гуфтем ки чихол надорад ҳамроҳи худ, ва минуси дигараш ин буд ки видеокамерааш на он қадар зуди бад аст, вале ба ҳар ҳол хуб аст. баъд боз плюсаш ин буд ки экранаш супер AMOLED аст, зарядро кам расход мекунад ва ҳамчунин дизайни зебо дорад, чӣ хеле ки худи шумо ҳам дида истодаед. наворро ба охир мерасонем. Агар дар бораи дигар намуди телефонҳо маълумот гирифтан хоҳед, ҳатман ба мо дар комментария бинависед. шояд ман дар оянда ягон телефонҳои дигарро ҳам ба шумо абзор бекунам. дар шабакаи худам ба наздикии телефони Redmi Note 7ро ҳатман абзор карда ба шумо пешниҳод мекунам. вай навор дар шабакаи Голос Мигранта мешавад. ин навор буд барои шабакаи роҳнамо. дар шабакаи роҳнамо обуна шавед. дӯстони азиз, бисёр бародарамон мубориз бародари беҳтарин аст ки наворҳояш пурмазмун аст, бомаъне аст, ягон гапи зиёдӣ гап намезанад, ба ҳеҷ кас ғайбат намекунад. ман тавсия медиҳам. хайр дӯстони азиз, ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон бошад. барори кор ба шумо.